ассалому алайкум бародарои азиз ва ҳамон нафароне ки айни ҳол мана тамошо карда истодаед. хуб умедворам ки хуб ҳастед. хуб бародарои азиз, ин дарси 11 мо дар забони JavaScript мебошад. имрӯз мехоҳем дар мавзӯи массивҳои бисёрҷанба сухан гӯем. яъне дар дарси гузашта, дар дарси 10-мон дар бораи худи массив гап зада будем. дар ин дарс дар бораи массивҳои бисёрҷанба гап мезанем. хуб массивҳои бисёрҷанба гуфта чӣ гуна массивҳоро мегӯянд? Асосан худи калимаи бисёрҷанба яъне ҷанба, хусусият, сифат, хислат мешавад. яъне массивҳое ки хусусиятҳояшон, сифатҳояшон ва хислатҳояш бисёр мебошад. дар JavaScript массивҳо метавонанд қиматҳои ҳама намуди массивҳои дигарро дошта бошанд. ин хусусият метавонад барои сохтани массиви ба истилоҳ бисёрҷанба яъне хусусиятҳояш бисёр истифода шавад. массиви бисёрҷанба массивест ки қиматҳояш массиви дигар мебошанд. яъне ин ки мо як тағйирёбанда эълон карда ва монанд хеле дар дарси гузашта фаҳмонда будам, бисёр массивҳо эълон карда будем. ҳоло дар ин дарс массивҳо яъне боз бисёртар, яъне боз ба сатрҳои дигарро илова мекунем. мана бер якбор ҳамин инҷаша дар мисол дида бироем. ман мисол мегирем ки аввал як тағйирёбанда эълон карда var мисол var info my info мегирем, яъне инфош гирем, info яъне информатсия дар бораи корбаро мегирем. баъди инфо навистан қавсҳои чоркунҷашакла мекушоем. мана қавсҳои чоркунҷашакла кушода хуб барои камтар хушуд шудан дар қатори поён бозам аз ҳамин қавсҳои чоркунҷашакл мекушоем ва дар дохилаш қимати тағйирёбанда эълон мекунем, яъне массивро эълон мекунем. мебахшед бародаро, дар инҷа баробар омаданаш дар ман мисол мегирам ки ном, фамилия ва соли таваллудам. аз сабабе ки ном намудаш стринг мебошад, дар дохили нохунак навишта мешавад. мисол фамилия ва соли таваллуд 04 мисол де. хуб мегирем як теъдия истифода баранда. хуб тағйирёбандое ки эълон карда шудем, дар поён танҳо чоп кардан дар яъне документ write хеле дар дарсҳои гузашта медонед. акӯ барои хотири чоп кардани ино чӣ хел чоп кардан дар курай? мана документ write мегирем номи массив info, қавси якума эълон мекунем. қавси якум чӣ хеле ки ҳозир гуфтам барои сатрҳо шад, яъне 0 0 1 2 дар инҷа комментария карда монам 0 қавси 0 1 2 то'g'ri 0 1 2. ман мегирам, ман мисол чоп мекунам ки вали 0503 2000 гудараҷанаш ки 0503 2000 чоп кардан дар ман мегирем 0 мешад 1 бо як теъдия қавс чоркунҷашакл мекушем. ба мана ин намуди қимати ҳамин сатр дар инҷа як бор сатр интихоб кардем. акӯ қимати сатр интихоб мекунем 0 1 2 2 гирем 0503 2000 бояд чоп шавад. мана мегузарем браузер мебинем. мана чӣ хеле дистодаед 0503 2000 чоп шуда ки ҳаст. хуб барои дигар массивҳош мана мисол мегирем ки як нолаш валиев чоп мекунам. валиев чоп кард.
برای خاطر обидов چاپ کردن میگیریم توش میکنیم ساختنید. خب ما همین گونه میتوانیم با ماسیف ها یعنی ماسیف های بسیار جنبه دسترسی پیدا کنیم. خب برادرها این بود درس 11 ما در زبان جاوا اسکریپت یعنی ماسیف های بسیار جنبه. خب کانال ما را دستگیری کنید و انتظار ویدیوهای نو شوید. پادپیساتسیا کنید. حتما من در روزهای نزدیک با درسی آینده در همین کانال میگذارم. خیر تا درس‌های آینده.